Навик МС-ра мусор гуфтагӣ, Карлеон ё Навик МС? Ҷавон. Навик МС мусора. Да Марио бой доданат розӣ, судята ман диш зада будӣ. Диш назада будам, виз фушида будам. Вау, зато. Треки Дона-Донаро гӯш кардагӣ? Не бахно. Эллен кияй бад? Афти гапаби. Салом алейкум. Салом алейкум. Тамошобино ва Суҳроб a.k.a. Рейкл. Хушомадем ба барномаи Дурӯғгӯ. Чӣ хеле ки шумо мебинед дар ҳар дастош электрошок дора, аз сабабе ки ира назадест, ман намедонам барои чӣ. Барои ки ман дурӯғ намегӯям. Дар ҳар дастош бастемаш. Хавз мебинем чӣ хеле дурӯғ мегӯ ё не. Тайёрӣ? Рафтем. Якум саволи мои хеле. Ягон бор худора зора кардагӣ ки кур шад? Дар трекот? Чӣ бака? Ҷавоб додам ки Дигим савол чӣ бака? Дигим саволи хеле. Барои чӣ реп мехонӣ? Барои ки медонӣ. Барои Чӣ? Хабар? Барои ишқ. Фаҳмо. Саволи сеюми хеле. Чор репере ки гӯшон мекунӣ? Ай дунё. Ай Тоҷикистон. Хеле ҳамаро гӯш мекунам, ки чӣ хеле чор репер обични просто, фахар? Часта. Часта? Ҷони Андро бо ки? Русона ай тоҷико, ай репи тоҷикӣ. Репи тоҷик кира бугум? Кира гӯш мекунам часта? Ҳеҷ кара. Серьёзни. Часта оли бест? Ҳеҷ кара часта. Ам кадоми зур бихонам, ҳамаро гӯш мекунам, хеле одами оли дар Тоҷикистон нестад ки се-чор репш подряд зур боша. Кадом репера ки ози мақсад баъд я реп бо дуюм сеюмшам зур мехона. Вау, зато. Бахдат чиба чувствовать накардем? Оли бугу аввал, охи не мақсад ман дурӯғ нагуфтам мара ток бизана. Оя дурӯғ бугуй ба токат мезана. Да ё ҷо гуфтагӣ ки абада Эллен шон. Охи увора ман мақсад ба хидма гӯш мақсад гӯшон пастяни намекунам ва ёра ягон ба хидта гӯш мекунӣ охи. Мақсад ҳамвора дастҳои намедонам ба хидма ки гӯшон кунам. А таги хеле ма ва ягон реп шаҳад намедонам аз ёд. А ҷони урусҳои ма байдош аз ёд медонам. Эй, научи. Трекои марам аз ёд медонам. Серьёз назани то бо серьёзни. Ох ма медонам ки медонӣ ту хид постоянно мехониш. Барои ки зур мехона ки мехонам ша. Кадоми зур бихонам мехонам, серьёзни. Любой кас, любой репер. Зур бихона гӯшш мекунам. Саволи навбатӣ. Да Марио бой доданат розӣ? Не. Чӣ ба? Барои ки ҷама бирида будам. Ба гуфтид хидат? Ба гуфти ҳама комментариёша дуро хон 300 комментария дуро. Ба гуфти ман диш назада будам, виз фушида будам. Батл буро як гуфтам хатим. Ки буд судя? Ҷавон. Саволи навбатӣ. Карлеон ё Навик МС? Карлеон. Чӣ нашуд? Чӣ батл? В общем, чӣ нашуд? Карлеон ё Навик? Навик да ошиқи Карлеон ошиқи намехона. Чӣ Карлеони Навик? Карлеон ё Навик? Ай ҳамидата якташа интихоб кун. Барои чӣ охи? Барои ки мақсад кадоми зур мехона? В общем. Ту духта мара бугу охи, ду духтара бугу. Ту чӣ ба мара бачора вибр ки мегӯй? Ноз ё Шаҳноз? Ҳар ҷош. Биза. Серьёзни. Биё. Саволи мо Карлеон ё Навик буд? Карлеон ё Навик. Охи нашод чӣ ма Карлеон ё Навик? Чӣ кор кардам? Нашод чӣ? Нашод рэп, нашод ягон ҷанг? В общем. Дар умум. Ягон туш. Трафсорона бизанам ти намекунӣ. Заде сай меқапм хума шар нез дод вой кунам. Меша. Саволи навбатӣ. Навик МС-ра мусор гуфтагӣ? Навик МС-ра не. Серьёзи нагуфтам. У видеора би чӣ гуфтагӣ? Ман мисол овардагим ки мусор боша агар ҳама одам намешава мақсад мусор ки набоша меша. Он 40,000 подписчик дора, як гала шидае ки мақсад мусор набудае ки шидае мақсад. Ман мисол овардагим. Не, ман медонистам, ман баъд ямуна Мариора гуфтам ки ман хеле нагуфтам мақсад. Бугу мама ки ман ҳеҷ ка наметарсам, мақсад ман нагуфтам ам хеле
ки мақсад навикем си мусрай гуфтум ту фаҳмидӣ чӣ хеле гуфтагиба ман мисол овардам дар мисол мусрш гуфтем дар мисол ман ӯра бечора муср нагуфтам мақсад ман фаҳмондам ки агар муср боша қатишонем си бихона ҳичи намешава мақсад мегӯм ҳичига гӯш намекунам фаҳмон саволи навбатӣ устод дорӣ не надорам ман ҳоз токш задестам ҳоз намира ман ток задестам охи надорам кияй устодам элен устоди ман нест ман ӯра худам чи саранги ака устодиш мегӯм устодиш мегӯй ана мура ман пурсидам ки устод дорӣ надорам устод элен кияй бад элен вай ман дар ранги акай ман вая устод мегӯм просто мара вай ҳеч ёд додагӣ нест мақсад устодиш мегӯй устодиш худам мегӯм ту савола парата ки хеле беҳуда ток назани бояки ту всё чувствовать накунистам бия треки дона-донаро гӯш кардагӣ не бахуно ман онҷо омадам фаҳмидам ки гуфт марио гуфт мао дона-дона чумчи гуфтум ки чияи гуфт ки репи ралли бо навик нависонда будаиш гуфтам ки нависонда будаиш марио қатӣ барои чӣ бад мекардӣ барои сум назанем бо сериёзе ох ман бизанам ту чувствовать намекунӣ не мекунам бугум барои сум сериёзе соз дига савол бад ман ҷавоб дадам созм в общем саволҳои ки оиди худот буданд тамом шуданд ва ман дар ҳар барнома 5 та саволҳои мантиқӣ метавонам саволҳои мантиқии ман маҷода қативанд ток мезаниш да ты всё равно чувствовать накардаст ты чӣ баха ҳами тока хубеста бугу хайна биза чилкома ҷимба биза бо эди ҷимбида за биза хай бука рафтем саволи якум я шикорчӣ ховай ки 6 та гирг ҳамлаш мекунанд фикр кардӣ хит кардам не ки дар милтиқаш 5 дона тир доранд маги бояд чӣ кор кунам як чапарона аз таниш мегирезад не чӣ ба ҷавоб ша бугу ака саволи мантиқӣ буд шикорчӣ хов буд просто ай ховш бедор шав чӣ хе хов буд да ховш ман фикр кардам чӣ хеле саволот мети биё мантиқӣ мантиқӣ на ана хеле логически бугу мантиқӣ логически о сар кана ки не бой наметам биё саволи навбатӣ одамон чаро дар шаб дида наметавонанд афти гапа би одамон чиба дар шаб дида наметавонанд боз ман чӣ бугум трак ба ин гапа ту барои чӣ дашти чӣ шавай барое ки барои ки шавай не барои ки шавай бридам воҳ гапат надорам логикат сахти бад айкют зуд буда ку бо бугу саволи навбатӣ ай ҳама шапкаи калона ки мепӯшад репер ки мепӯшад нахел инҷа нишон додесай бугу ки мепӯшад одамои калакалон ман реперо гуфтам як дора реперо калош калона рафте саволи навбатӣ барои чӣ мо гашта ба қафо нигоҳ мекунем дар пушт чим надорем ба фикрама ин саволотрам хеле ба ҷавоб ти хеле адабона дальше 4 шид уже ҳо ана дар бораи шаҳноза мо дая савол метем тайёрӣ падари гулноза 5 духтар дорад падари ки гулноза хулоса ҳавая падари гулноза 5 фарзанд дорад 5 духтар дорад нилуфар шаҳноза шоира насиба панҷум духтараш чӣ ном дорад чӣ бест духтари ки ки чӣ дора бугу я бор айсар бугу ман мефаҳмидам ман айсар бугу бад хитш мекунам унаму падари ким ки гуфти ку унаму падари ҷамила гуфти чӣ гуфти падари шаҳноза гуфти
Оҳо, падари Гулноза. Дама ҷо Шаҳноза мешунавӣ ба фикрам. Не, ам бугу. Тамом шид. Барнома тамом шид? Ба ҳамин саволҳои имрӯзаи мо ба анҷом расид. Баъза гирён ам кор кардестай ва кашам гирён шидестай не ки ту чӣ хехта қабидестай ки вақти ма ира рӯи сад задестам. Назадестай сериозне. Вуз даст дора не ки намезанад. Аммо вуз даст то кай охи. Хеле хеле бошад то ки чӣ буда биёбрем. Тамом? Биёбрем. дар бораи барномаи мо чӣ гуфтанӣ? Дар бораи барномаи шумо? Ҳеҷ. маъно накарда? гуфти гапҳои фали кайфш накам. Ток занакои калом биёрен мумкин талқа мумкин. трай хеле шокирои Сузан гуфти маъдио Сузан ҳуши одама меравонанд ку фали траята зада шуд рафтан дар кора ба бо бедор накини ба хези бо савол дим овшабита дим бахедим савол биде обшим раҳмати калон ки рад накади иштирок кади дар барномаи мо ҳама дар то барномаи оянда ба канали мо обуна бошен зангулаву лайкам фаромӯш накунед агар ки хоҳем соҳиби 20 сомон бошем ба рақамҳои дар зери видео буда муроҷиат кунед хайр